Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Як видеои нав пешкаши шумо мекунем. Ҳозир ба шумо ду хабара пешкаш мекунем. Яъне якумин хабар оиди Маркази миллии тестӣ ва хабари дуюм оиди границаҳо. Оё кушода мешавад ё ки не. Сар мекунем аз Маркази миллии тестӣ. Мо якчанд муддат пеш як видеообращение карда будем ба вазири маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон, то ки аниқ ва дақиқ ҳаст ё ин ки не Маркази миллии тестӣ баргузор шуданаш. Ва хушбахтона дар Маркази миллии тестӣ ягон дигаргунӣ воридот шудагӣ нестай. Яъне ки шахсое ки ҳуҷҷатгузорӣ кардагиян, ҳуҷҷатҳошона супоридагиян барои дохил шудан, аз 1 июл метавонанд биёянд имтиҳонои худшона бисупоранд. Яъне ки аз ана ҳамин 1 июл довталабон ба имтиҳони давлатӣ роҳ дода мешаванд барои дохил шудан. Ва хабари дигари мо оиди кушодашавии граница. Оё дар ҳақиқат кушода мешавад рӯзҳои наздик ё ин ки не? Чандин бародаро бисёр савол метиҳанд дар ҳамин мавзӯъ ба мо. Бародарои азиз, хоҳаро, апаҳо, умуман ҳама касое ки ҳамин саволҳоро метиҳанд дар бораи граница, ҳоло ягон чи аниқ ва дақиқ нест. Ҳар касе ки мега граница 2 рӯз пас ҳуй меша, 1 ҳафта пас ҳуй меша, ин гапҳо асос надоранд. Дар ҳолате ки официалне объявид карданд ки ана ҳамин рӯз границаҳо кушода мешаванд, ба фикрам ки пеш аз видео кардани ман аллакай хитон хабардор мешед. Ба ҳамин хотир сухани ҳар каса бовар накунед ва гӯшам накунед, ба хитон қабул накунед ҳамон чиза. Чунки ба чашми мову шумо мераса баъзан нафаро сафар мекунанд ба границаҳо ва аз сабаби маҳкам будани анаму сарҳадо баъд дар мемонанд дар ҳамон границаҳо. Яъне ки дар Қирғизистон дар мемонанд ё дар Қазоқистон ё дар дигар ҷоҳо гузашта наметавонанд аз границаҳо. Ба ҳамин хотир ана ҳамон рӯзе ки официалне ана ҳамин давлатҳо объявид карданд ки границаҳо боз шуданд, баъд иншааллоҳ морам видео мекунем, пешкаши шумо мекунем ва боварӣ дорам ки хитонам пеш аз видео кардани ма бохабар мешавем бисёрӣ. Ана ҳамин буд ду хабаре ки мо имрӯз ҳамин хабарҳоро хостем пешкаши шумо бигардонем. Бародарои азиз, аз сабаби бисёртар будани ана ҳамон паёмакҳои шумо, яъне смсҳои шумо, мо камтар дар Viber ё ки дар Instagram фурсат мо намераса ки сари вақт ҷавоб диҳем. Ба ҳамин хотир узр мепурсем аз ҳамат. Иншааллоҳ ки ҳамин вақт шид ма ба ҳаматон ҷавоб метавонам. Рақамҳои Viber 501 33 86 33. Дар паноҳи Аллоҳ бошед ва дар канали Юристиҷей ҳатман обуна шидана фаромӯш накунед. Ана ҳамин видеоро паделитса кунед, то ки ҳама бохабар шавад. Худованд нигаҳбони мо ва шумо бошад.